ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоотӣ вақтро бо муҳимтарин хабару гузоришҳо аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. дар студия бо хабару гузоришҳои ин соат Сарвинози Нур. дар оғоз сархати хабарҳо. таъиноти кадрӣ дар вазоратҳои мудофиа, корҳои хориҷӣ, қошонҳои сарҳадӣ, Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ ва Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаҳои масъулу роҳбарикунанда кадрҳои наву соҳиби таҷриба таъин гардиданд. баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон, таҳкими эҳтиром ба қонун ва пешгирии ҳар гуна зуҳуроти номатлуб дар ҷомеа. мулоқоти масъулини прокуратураи генералӣ дар шаҳри Душанбе. иммунизатсия ё худ эмкуни яке аз усулҳои муҳим ва муассири пешгирии бемориҳои сироятӣ дониста мешавад. баргузории ҳафтаи аврупои иммунизатсия дар маркази саломатии шаҳрӣ рақами 3. имрӯз дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳоеро ки дар вазоратҳои мудофиа, корҳои хориҷӣ, қушунҳои сарҳадӣ, Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ, Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаҳои масъулу роҳбарикунанда таъин гардиданд, барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. нахуст пешвои миллат фаъолияти сохторҳои низомӣ ва ҷузъу томҳои вазорати мудофиа ва қушунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллиро ҳамаҷониба таҳлил намуда, таъкид намуданд ки дар шароити ҳассосу мураккаби ҷаҳони имрӯза ҳушёриву зиракии беш аз ҳарвақта дар ҳимояи марзу бӯми ватан, такмили омодагии ҷангӣ, таъмини пайвастаи техникаву лавозимоти муосир, табодули иттилоот, ҳамоҳангсозии фаъолияти ҷузъу томҳо ва умуман таъмини амну суботи кишвар аз вазифаҳои аввалиндараҷаи ҳар як роҳбар бояд бошад. бартараф намудани сабабу омилҳои халалдоркунандаи фаъолияти муназзами хизматӣ дар воҳидҳои низомӣ, пешгирии қонунвайронкунӣ миёни хизматчиёни ҳарбӣ, тарбияи наваскарон дар рӯҳияи ватандӯстӣ, омӯзиши техникаи муосири ҷангӣ ва забонҳои хориҷӣ, таъмини ҳамаҷонибаи ҷузъу томҳо бо ашёи зарурӣ аз мавзӯъҳои асосӣ суҳбат буд. мутобиқи банди 8 моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи қатъ намудани ваколати судяи суди Конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамшедзода Ҷамшед Назаршо бинобар вафоташ, дар бораи интихоб намудани судяи суди Конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон Қодирзода Ҷурабек Шариф ва дар бораи бозхон намудани Аминзода Сайдабону Рустам бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судя будан ба Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон манзур карда шуданд. дар якчанд сохторҳои вазорати мудофиа ва қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ низ тағйироти кадрӣ сурат гирифта, комиссарони ҳарбии як қатор шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва сардорони баъзе отряду дигар воҳидҳои низомии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ аз ҳисоби афсарони соҳибтаҷриба таъин гардиданд. фаъолияти мақомоти марбута дар самти пешгирии убури ғайриқонунии сарҳади давлатӣ, қочоқи маводи мухаддир ва дигар молу маҳсулот аз ҳар як марзбон ҳушёриву зиракӣ ва далериву шуҷоатро талаб менамояд, таъкид намуданд президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. таъкид гардид ки кашфи фаъолияти гурӯҳҳои муташаккили ҷинояткорӣ бояд ҳаматарафа мавриди таҳлилу омӯзиш қарор гирифта, роҳу усулҳои мураккабу пешгӯинашавандаи қочоқчиён ошкор, пешгирӣ ва бартараф карда шаванд. ин суҳбат ба кадрҳо доир ба софдилонаю содиқона ва бо виҷдони пок иҷро намудани вазифаҳои хизматӣ ба нафъи давлат ва мардуми Тоҷикистон дастуру тавсияҳо дода шуд. таъкид гардид ки ҳангоми иҷрои вазифа манфиатҳои давлат бояд дар мадди аввал қарор дошта бошанд. идомаи хабарҳо. дар маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба рафти иҷрои барномаи рушди забони давлатӣ барои солҳои 2020-2030 муҳокимаи парламентӣ баргузор гардид. таъкид гардид ки дар партави сиёсати хиратмандонаи давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаи ҳифз, рушд ва таҳкими забони давлатӣ ҳамчун яке аз пояҳои муҳими давлатдорӣ ва ҳастии миллӣ мавқеи махсус касб намудааст. иброз шуд ки дар партави сиёсати хиратмандонаи давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаи ҳифз, рушд ва таҳкими забони давлатӣ ҳамчун яке аз пояҳои муҳими давлатдорӣ ва ҳастии миллӣ мавқеи махсус касб намудааст. забони давлатӣ на танҳо воситаи муошират, балки омили асосии ҳифзи арзишҳои миллӣ, таъриху фарҳанг ва худшиносии миллат ба ҳисоб меравад. аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ давлату ҳукумати мамлакат ба масъалаи рушди забони тоҷикӣ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намуда, дар ин самт як қатор санадҳои муҳими давлатӣ қабул гардиданд.
гардиданд. аз ҷумла қабули қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон, қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломатҳои китобати забони тоҷикӣ ва барномаи рушди забони давлатӣ барои солҳои 2020-2030 идомаи мантиқии ин сиёсати созанда буда, барои таҳкими мавқеи забони давлатӣ дар тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа заминаи устувор фароҳам меорад. дар доираи нақшаи тасдиқгардидаи баргузории суҳбату вохӯриҳо бо аҳолӣ аз ҷониби намояндагони масъули прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе мулоқоти судманд бо фаъолон, намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ ва сокинони ноҳия баргузор гардид. дар мулоқоти масъулини прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон бо кормандон ва сокинону фаъолони ноҳияи исмоили сомонӣ изҳор доштанд, ки ҳадафи асосии чунин мулоқотҳо баландбардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон, таҳкими эҳтиром ба қонун ва пешгирии ҳар гуна зуҳуроти номатлуб дар ҷомеа мебошад. зимни баромад масъулин доир ба мазмуну муҳтавои Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун санади олии ҳуқуқии кишвар, нақш ва аҳамияти он дар таъмини ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, инчунин таҳкими асосҳои давлатдории миллӣ маълумоти муфассал пешниҳод намуданд. ҳамзамон ба иштирокдорон нуктаҳои асосии паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон шарҳу тавзеҳ дода шуда, самтҳои афзалияноки сиёсати дохилӣ ва хориҷии давлат, рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ, таъмини амнияти миллӣ ва баландбардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. дар идомаи вохӯрӣ масъалаҳои вобаста ба таъмини волояти қонун, таҳкими тартиботи ҳуқуқӣ, мубориза бар зидди коррупсия, пешгирии ҷинояткорӣ, аз ҷумла ҷиноятҳои дорои хусусияти экстремистӣ ва террористӣ, инчунин роҳҳои пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ мавриди таҳлил қарор дода шуданд. илова бар ин, масъулин оид ба татбиқи қонунҳои амалкунанда, аз ҷумла қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба экстремизм, дар бораи мубориза бар зидди терроризм, инчунин дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ суханронӣ намуда, аҳамияти риояи ҳатмии онҳо аз ҷониби ҳар як шаҳрвандро таъкид намуданд. дар ҷараёни мулоқот ҳамчунин масъалаҳои тарбияи ҳуқуқи шаҳрвандон, махсусан ҷавонон, баландбардоштани ҳисси худшиносии миллӣ, ватандӯстӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва рамзҳои давлатӣ, инчунин нақши ҷомеа дар пешгирии ҳуқуқвайронкуниҳо мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. таъкид шуд, ки танҳо дар сурати ҳамкории зичи мақомоти давлатӣ бо ҷомеа, риояи қонун ва баланд бурдани масъулияти шаҳрвандӣ метавон суботу оромӣ ва рушди устувори кишварро таъмин намуд. дар фарҷоми вохӯрӣ миёни иштирокдорон ва масъулин мубодилаи афкор сурат гирифта, ба саволҳои пешниҳод гардида посухҳои мушаххас дода шуда, пешниҳодҳои судманд иброз гардиданд. бо иштироки кормандони сохторҳои дахлдор дар муассисаҳои гуногун чорабиниҳои маърифатӣ ва омӯзишӣ ташкил карда мешавад. ин навбат дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 36 ноҳияи шоҳмансури пойтахт рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ доир гардид. ҳамкорони мо аз рафти ин чорабинӣ гузориш омода карданд. дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мудофиаи гражданӣ, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи аҳолӣ ва ҳудуд аз ҳолатҳои фавқулода дар бораи хусусияти табиӣ ва техногенӣ ва қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи тасдиқ намудани нақшаи чорабиниҳо оид ба масъалаҳои мудофиаи гражданӣ, эътино, пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе барои соли 2026 ва бо мақсади нишон додани тартиби дурусти ташкил ва гузарондани рӯзи мудофиаи гражданӣ бо иштироки директорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия, кормандони раисати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва хонандагон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 36 ноҳияи Шоҳмансур дарси намунавӣ доир гардид. барои самаранок ва дар сатҳи баланд гузарондани рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 36 шуъбаи раисати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур бо сохтор ва тартиби фаъолияти зернизоми вазифавӣ ва ҳудуди низоми ягонаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ва шуъбаи маърифи ноҳия барои хонандагон дарси омӯзишӣ гузаронданд.
بعداً در صحن بینای مؤسسه مشق‌های مخصوص تاکتیکی گذرانیده شد. ضمناً گفته شد که با مقصد تامین حالت آمادگی دائمی جهت سعی دادن مهارت کسبی هیئت راهبری کننده مدافع گراجدانی در اجرای وظیفه‌ها و سری وقت برطرف نمودن عاقبت‌های حالت‌های فوق‌العاده، مساعدت نمودن برای استواری فعالیت در حالت‌های فوق‌العاده، مشق‌های مخصوص تاکتیکی مدافع گراجدانی در سطح بلند تشکیل و برگزار گردید. بعد کوچاندن خوانندگان گروه نجادی‌ای ریاست حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گراجدانی شهر دوشنبه و بخش آن در ناحیه فعالیت خود را تقویت بخشیده از موضع‌های خراب گردیده ضرردیدگان را نجات داده توسط واسطه نقلیات یاری تعجیلی به بنگاه طبی نزدیکتری انتقال دادند. همزمان از جانب این دسته از داخل بیناهای تعلیمی که حجره‌هایشان خراب گردیده است شخصان درمانده نجات داده شدند. مجروحان باشند سر وقت یاری اولی طبی گرفته به نقطه‌های طبی رسانیده شدند. این عمل در دایره کارهای صدموی و نجادی‌ای عملی کرده شد. کارهای صدموی و نجادی‌ای عملیات برای نجات آدمان، ارزش‌های مادی و فرهنگی، حفظ محیط زیست در منطقه حالت‌های فوق‌العاده، محدود نمودن و یا تا حد امکان کم کردن سطح تاثیر عامل‌های خطرناکی به آنها خاص می‌باشند. همینطور ساختار و مقامات مربوطه از جمله خدمات دولتی آتش نشانی نیز در روند مشق‌های ساحوی شرکت نمودند. مقصد از گذراندن روز مدافع گراجدانی نمونوی این آماده نمودن هیئت راهبری کننده مؤسسه خوانندگان در حالت‌های فوق‌العاده میباشد. علاوه بر این طبق دستور سپارش‌های راهبریتی کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گراجدانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه در دیگر مؤسسه‌های ناحیه‌های شهر دوشنبه نیز روزهای مدافع گراجدانی نمونوی گذرانده می‌شود. چورابینی در این مؤسسه در سطح بلند متدی گذرانیده شد. همزمان برای اشتراک فعال و کارمندان ریاست کمیته حالت‌های فوق‌العاده سپاسنامه و افتخارنامه‌ها سپرده شد. در آخر چورابینی فرهنگی برگزار شد که پسند همگان گردید. با تشبث وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان همساله بهر دریافت متخصصان بلند اختصاص آزمون‌های ساحوی در مثال آموزگار سال تاجیکستان و مربی سال تاجیکستان گذرانیده می‌شود. عین زمان دور ناحیوی آزمون در شهر دوشنبه شروع گردیده است و داوطلبان آن از جانب اعضای حکمان سنجیده می‌شوند. گزارش همکارانمان از جریان برگزاری دور ناحیوی آزمون مربی سال در ناحیه اسماعیلی سامانی. با مقصد هوسمند گردانیدن مربیان فعال مؤسسه‌های تعلیمی تا مکتبی، دستگیری مادی و فراهم آوردن شرایط مساعد بهر انکشاف رغبت مربیان به تشبثکاری و ایجادکاری، ترغیب نمودن تجربه پیشقدم مربیان بهترین همساله آزمون مربی سال دایر کرده می شود. دور ناحیوی آزمون مربی سال 2026 در کودکستان رقم 59 ناحیه اسماعیلی سامانی با اشتراک نمایندگان شعبه معارف ناحیه و مدیران مربیان مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی حدود ناحیه دایر گردید. در دور ناحیوی آزمون 12 نفر داوطلب اشتراک و هنر و مهارت خود را پیشنهاد هیئت حکمان آزمون گردانیدند. باید گفت که در آزمون مربیان مؤسسه تحصیلاتی تا مکتب شهر دوشنبه صرف نظر از شکل تشکیل حقوقی نه کمتر از 5 سال سابقه کاری مربیگی دارند اشتراک کرده میتوانند. ما طول سابقه کاری با کودکان در بازی‌های نقشدار، متماتیک، گلمانی، گلم ادبیات بدیهی، شناسایی با محیط اطراف با کودکان مشغولیت خود را گذرانده خیلی چیزهای نوآوری به آنها آموزاندم. امروز آزمون مربی سال برگزار گردید. من در اینجا اشتراک نموده میخواهم که در دوره ناحیوی غالیب برایم و به دور شهری را خط گیرم.
комиссияҳои ноҳиявии озмун барои иштироки довталабон дар даври сеюм дар баробари ҳуҷҷатҳои номбурда қарори ҳайати комиссияи ноҳиявӣ оид ба ғолиби озмун ва маълумотномаи ин комиссияро дар бораи фаъолияти довталабон бо нишон додани хулосаи комиссия баъд аз 10 рӯзи баргузории даври дуюми озмун ба комиссияи шаҳрии озмун пешниҳод менамоянд. Даври ноҳиявии озмуни мураббисол дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ аз рӯи шартҳои донистани санадҳои ҳуқуқи меъёрӣ оид ба муассисаҳои таълимии томактабӣ ва тарзи татбиқи талаботи ҳуҷҷатгузории мазкур дар фаъолияти довталаб, донистани талаботҳои барномаи тарбия, таълим ва инкишофи кӯдакони синни томактабии рангинкамон ва амалӣ гардонидани он дар фаъолияти худ, ҳолати санитарӣ гигиенӣ ва ороиши гурӯҳе ки мураббӣ довталаб дар он фаъолият менамояд, инчунин ба низом даровардани реҷаи рӯз ва дигар шартҳо миёни довталабони даври ноҳиявӣ баргузор шуд. Дар асоси низомномаи даври ноҳиявӣ озмуни мураббии сол 2026 довталабони он дар асоси шартҳои муайян гардида аз ҷумла муаррифии фаъолияти педагогӣ, дониш ва маҳорати касбии мураббӣ, мизи мудаввар, машғулияти таълимӣ, тасвир намудан ва сохтани манзара бо дархости ҳайати доварон ва таҳлили ҳолатҳои равонии педагогӣ санҷида мешавад. ғолиби даври ноҳиявии озмуни мураббии соли 2026 дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ муайян гардида ба даври шаҳрӣ роҳ хат дода мешавад. иммунизатсия ё худ эмкунӣ яке аз усулҳои муҳим ва муассири пешгирии бемориҳои сироятӣ буда дар таъмини саломатии аҳолӣ нақши калидӣ дорад. бахусус эмкунии кӯдакон барои пешгирии бемориҳои сироятӣ ки метавонад ба оқибатҳои вазнин оварда расонад муҳим арзёбӣ мегардад. маъракаи эмкунӣ бо мақсади баланд бардоштани сатҳи огоҳии аҳолӣ доир ба ин маърака аҳамияти хоса дорад. ҳоло аз 20 то 25 апрели соли 2026 дар тоҷикистон ҳафтаи аврупоии иммунизатсия ҷараён дорад. вобаста ба тадбири мазкур гузориш омода шудааст. дар доираи баргузории ҳафтаи аврупоии иммунизатсия дар ҷумҳурии тоҷикистон эмгузаронии кӯдакон дар маркази саломатии шаҳрии рақами 3 пойтахт сурат гирифт. имсол ҳафтаи аврупоии иммунизатсия аз 20 то 25 апрели соли ҷорӣ таҳти шиори ваксинаҳо ҳама наслҳоро муҳофизат мекунанд баргузор шуда, ҳадафи он баланд бардоштани сатҳи огоҳии ҷомеа оид ба зарурати ваксинагузаронӣ дар ҳамаи марҳилаи ҳаёт мебошад. ин ваксинаҳо зидди бемориҳое чун фалаҷ, гулӯзиндонак, кӯзоз, кабудсулфа, сурхча, баногӯшак, гулафшон, сироятҳои гемофилии намуди Б, пневмококӣ ва ротавирусиро дар бар мегиранд. иммунизатсия яке аз роҳҳои асосӣ ва муассири пешгирии бемориҳои сироятӣ арзёбӣ мешавад. бино ба иттилои мутахассисон, ҳар қадаре ки одамон бар зидди сироятҳои муайян эм карда шаванд, эҳтимоли пайдоиши эпидемия ва дигар намуди бемориҳои хатарзо камтар мегардад. ин махсусан барои ҳифзи аҳолии осебпазир ба монанди кӯдакон, занони ҳомила ва одамони гирифтори бемориҳои музмин муҳим мебошад. ҳафтаи аврупоии иммунизатсия дар ҷумҳурии тоҷикистон дар як сол як маротиба як муддати 6 рӯз давом мекунад ва мо чӣ хеле дар боло қайд кардем, танҳо як маротиба ва мақсади асосӣ ин ҳамон фаро гирифтани кӯдакони бозмондае ки бояд ба иммунизатсия фаро гирифта мешаванд ва бо сабабҳои оилавӣ, бо сабабҳои бемор будан ё ки аз минтақа берун будан, аз иммунизатсия дур монда будан, мо онҳоро ба пуррагӣ фаро мегирем ки то ки дар оянда қариб тамоми кӯдакон ба ҳамин иммунизатсия фаро гирифта шаванд, то ки ҳамин бемориҳое ки бо рӯи ваксина идора карда мешаванд, ки 13 намуд беморӣ аз мо дар боло қайд карда гузаштем, ба ҳамин бемориҳо гирифтор нашаванд. эмгузаронӣ барои ҳифзи саломатии аҳолӣ ва бемориҳои хатарноки сироятӣ нақши муҳим дорад. аз ин рӯ минбаъд низ таҳияи барномаҳои эмгузаронӣ, баландбардоштани сатҳи огоҳии аҳолӣ дар бораи аҳамияти он ва фаъолона дастгирӣ кардани ин таҷрибаи муҳими тиббӣ барои некуаҳволии ҷомеа зарур мебошад. иммунизатсия ё худ эмгузаронӣ усули беҳтару осонтар аз табобат буда, ҳар сол дар ҷаҳон сабаби наҷоти ҳазорҳо кӯдак аз марг ва маёбӣ мегардад. тибқи иттилоъ дар тоҷикистон сатҳи фарогирии ваксинаҳои асосӣ зиёда аз 90% ташкил медиҳад. маъракаи эмгузаронӣ бо дастгирии Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ва шарикони байналмилалӣ амалӣ мегардад. табибон иттилоъ медиҳанд ки ҳангоми гузаронидани иммунизатсия дар организми кӯдак масъуният, яъне иммунитет нисбат ба он беморие бар зидди ваксина ворид карда шудааст пайдо мешавад. аз ин лиҳоз ҳар як кӯдак бояд ҳама намуди ваксинаро дар вақтҳои муайяншуда қабул намояд, зеро солимии ҷомеа солимии давлату миллат арзёбӣ мешавад. дар меҳмонхонаи румии шаҳри душанбе маросими имзои шартномаи нави ҳамкорӣ миёни лигаи футболи кӯдакону наврасони тоҷикистон ва ширкати мегафон тоҷикистон баргузор гардид. ин созишнома дар доираи ҳамкориҳо миёни федератсияи футболи тоҷикистон ва ширкати мегафон тоҷикистон ба имзо расид ва ба рушди минбаъдаи футболи кӯдакон ва наврасон дар кишвар равона шудааст. ҳамкорамон ғунчагул нурализода шарҳи бештар дорад.
ба хотири рушди минбаъдаи футболи кӯдакон ва наврасон дар кишвар маросими ба имзорасонии шаҳрномаи ҳамкорӣ миёни лигаи футболи кӯдакону наврасони тоҷикистон ва ширкати мегафон тоҷикистон баргузор гардид. дар маросими имзои созишнома намояндагони федератсияи футболи тоҷикистон, ширкати мегафон тоҷикистон, лигаи футболи кӯдакону наврасони тоҷикистон инчунин намояндагони воситаҳои ахбори омма иштирок намуданд. шаҳрномаи ҳамкориро ноиби президенти федератсияи футболи тоҷикистон Искандар Ҷалилов ва директори раёсати минтақавии ширкати мегафон тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва шаҳроноҳиҳои тобии марказ Далер Наимов ба имзо расониданд. бояд қайд кунем ки имсол соли дуюм аст ки мо бо ширкати мобилии мегафон яъне ҳамкорӣ дорем ва дар соли сипаригардидае ки мо ҳамкорӣ доштем дар мусобиқое ки тибқи шаҳрномаи мо яъне баргузор гардиданд зиёда аз 1500 нафар кӯдакони навраси аз 7 то 12 сола яъне ҷалб гардид. имрӯз бошад дар асоси шаҳрнома мо нақша дорем як мусобиқаи нав байни наврасони то 13 сола дар тамоми манотиқи кишвар яъне баргузор кунем ки он аз вилояти Хатлон яъне оғоз мешавад ва дар гӯем дар вилояти Сух яъне дар он ҷо ҷамъбаст мегардад. инчунин дар асоси ҳамин шартнома моҳи сентябр бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ва инчунин 25-солагии ширкати мобилии мегафон мо тасмим гирифтем як мусобиқаи байналмилалӣ байни кӯдакону наврасонро дар вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд яъне баргузор кунем. намояндагони тарафҳо зимни суханронии худ иброз доштанд ки рушди футболи кӯдакон ва наврасон заминаи устувор барои пешрафти футболи касбӣ дар оянда мебошад. аз ин рӯ дастгирии чунин лоиҳаҳо метавонад дар тарбияи насли солими варзишгарон ва боло бурдани нуфузи футболи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ нақши муҳим бозад. ширкати мегафон тоҷикистон соли аввал нест, бо федератсияи футбол ҳамкорӣ дорад. мо муҳлати дароз аст ки ҳамасола ҳамкорӣ мекунем ва ҳамасола барномаи созишномаи ҳамкории дутарафаро ба имзо мерасонем. имсол мо созишномаи мазкурро бо лигаи футболи кӯдакон ва наврасон ба имзо расондем. умедвор ҳастем ки то охири сол мо лигаи кӯдакон ва наврасонро дастгирӣ мекунем ва чӣ тавре ки ҳангоми мизи мудаввар ман қайд кардам, ширкати мегафон тоҷикистон тамоми ҳамасола соҳаи варзишро дастгирӣ мекунанд ва барои рушди футболи тоҷик саҳми худро мегузорад. қайд карда шуд ки ҳамкории нав имконият фароҳам меорад мусобиқаҳои футболи кӯдакон ва наврасон дар сатҳи баландтар баргузор гардида барои кашфи истеъдодҳои ҷавон шароити мусоид муҳайё гардад. ҳамзамон тавассути чунин ташаббусҳо кӯдакон ва наврасон бештар ба варзиш ҷалб гардида тарзи ҳаёти солим миёни онҳо тарғиб карда мешавад. бояд гуфт ки ҳамкории ширкати мегафон тоҷикистон бо федератсияи футболи тоҷикистон солҳои охир самараи хуб дода барои татбиқи як қатор барномаҳои рушди футбол дар кишвар мусоида намудааст. бар асоси ин қарордод ширкати мегафон тоҷикистон мусобиқаҳоеро ки таҳти сарпарастии лигаи футболи кӯдакону наврасони тоҷикистон баргузор мешаванд дастгирӣ хоҳад кард. маросими қуръакашии суперлигаи футзали тоҷикистон 2026 баргузор шуд. дар мавсими нави суперлигаи тоҷикистон ки дар 2 давра баргузор мешавад 8 даста ширкат хоҳад кард. мавсими нави чемпионат 6 май оғоз шуда моҳи ноябр ба анҷом мерасад. бозиҳои суперлигаи футзали тоҷикистон бегоҳии рӯзҳои чоршанбе ва панҷшанбе баргузор мешаванд. ин қарор барои мухлисон ва инъикоси қулаи бозиҳо қабул карда шуд. дар шаҳри санъяи ҷумҳурии мардумии чин маросими бошукӯҳи ифтитоҳи 6-мин бозиҳои соҳилии осиё баргузор гардид. ин чорабинии бузурги варзишӣ намояндагони 45 кишвари қитъаро ба ҳам оварда ба як ҷашни ваҳдат ва дӯстӣ табдил ёфт. ҳақназар Назаров, парчамбардори Тоҷикистон, дар маросими ифтитоҳи 6-мин бозиҳои соҳилии осиё 2026 дар шаҳри Санъяни Чин буд. дар бозиҳои соҳилии осиё ки то 30 апрел идома меёбанд беш аз 2000 варзишгар аз 45 кишвари қитъа иштирок доранд. бинандагони азиз, акнун таваҷҷӯҳ намоед ба як эълон. бо мақсади пайваст намудани шохобури нави оби нӯшокии D720 мм дар кӯчаи Шоҳ Теймур ба қубурҳои амалкунанда, интиқоли оби нӯшокӣ аз соати 23 шаби 23 апрели соли 2026 то соати 23 шаби 24 апрели соли 2026 муваққатан қатъ мегардад. дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ кӯчаҳои Шоҳ Теймур, Пушкин, Турсунзода, Лоҳутӣ, Теҳрон, Бухоро, Маҳмадулло Қурбонов, Дӯстии халқҳо, Беҳзод, дар ноҳияи Шоҳ Мансур кӯчаҳои Нисор Муҳаммад, Садриддин Айнӣ, Аҳмади Дониш, Истаравшан, Ҳусейнзода, Академик Раҷабовҳо, Мичурин ва Ламатзода.
از شهروندان احترامانه خواهش کرده می شود که مقدار ضروری آب نوشاکی را برای یک شبانه روز ذخیره نمایند. کارمندان مسئول تمام کوشش را به خرج می دهند تا کارهای تعمیر و پیوست‌کنی در مهلت کوتاه‌ترین انجام داده شوند. بینندگان گرامی، در همین جا نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی وقت به انجام می رسد. برنامه‌های دیگر تلویزیون دوشنبه ادامه دارند. خیر، پیروز و سعادتمند بمانید.